дастаи ҷавонони истиқлол барандаи аввалин ҷоми ҷавонӣ гардид. шогирдони Далер Қайсов дар охирии ниҳоӣ бар ҷавонони Регар Тадази Турсунзода зафар ёфтанд. Рақобат бо ҳисоби 3-2 ба анҷом расид. қайд бояд намуд, ки дар ҷоми ҷавонӣ, ки дар ду марҳила муқаддамотӣ ва ниҳоӣ баргузор шуд, ҳамаи 10 дастаи ҷавонони чемпионати Тоҷикистон ширкат карданд. Саидалӣ Иброҳимов дар дақиқаи аввал ҳисобро ба нафъи Истиқлол боз кард ва баъдан Муҳаммад Раҷаб Қандов аз ҳайати Регар Тадаз дар охири нимаи аввал тавозунро барқарор намуд. дар қисми дуюм низ ҷавонони Истиқлол ба голи тезкор даст ёфтанд. дар дақиқаи 53 паҳлавон Баҳризода голзанӣ намуда Истиқлолро ба пеш баровард. чанд дақиқа баъд Абдулвосит Ашуров бошад ҳисобро то ба 3-1 расонд. ҷавонони Регар Тадаз то интиҳо кӯшиш карданд ҳадди аққал рақобатро то ба дақиқаҳои иловагӣ бикашанд, вале онҳо танҳо дар дақиқаҳои изофагии нимаи дуюм тавонистанд голи дуюми худро ба самар расонанд. муаллифи гол Ойбек Усмонов гашт. ҳамин тавр баъди хотимаи бозии мазкур маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. дар маросими ҷоизасупорӣ ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Уронов, дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Фурхат Ахмеҷонов, директори Лигаи футболи кишвар Сайвалишо Қурбонов ва раиси Кумитаи назорату интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон Тоҳир Нурзода иштирок намуданд. ними ҳимоятгари Истиқлоли шаҳри Душанбе паҳлавон Баҳризода беҳтарин бозигари финали мусобиқа эътироф гардид. غالب مسابقه دسته استقلال شهر دوشنبه با مبلغ 30,000 سومانی مکافاتانیده شد. با اشتراکچی بازی نهایی دسته ریگر تدازی ترسونزاده 20,000 سومانی و برنده مدال برنج کلوب مرکزی ورزش ارتش پایتخت 10,000 سومانی تقدیم کرده شد. ذکر باید نمود که جوانان کلوب مرکزی ورزش ارتش در واخری برای جای سوم دسته اسخط را با حساب مینیمالی 1-0 شکست دادند.